трезои хона ҳам роҳи калонро нигоҳ мекунад, ҳам тарафи двори биноро, боз ҳамчун бонус хона подвал ҳам дорад. Ассалому алайкум. Хонаи фуруши имрӯза мо дар 7 километр ҷойгир мебошад, ноҳияи Шоҳмансур. Аз ин тараф бозори Ховарон ва аз ин тараф 9 километр. Хонаи фуруши мо дар Манамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат, худи хона. Инҷо даромадгоҳи хона, дар инҷо бо 3 ҳуҷраи дигар, 4 ҳуҷра, ҳаммом ҳоҷатхона ва дар ин тараф ошхонаву балкон. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. хона 4 хонага мебошад бо масоҳати умумии қариб 100 метри квадратӣ бо ҳисоби балконҳо дар 4 ошёнаи Бинои Советӣ. Худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. Кришаи бино ба пурраги таъмири нав кардагӣ аст. Оиди криша метавонед умуман ташвиш накашед. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш ҳаст, техпаспорт дорад, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хонаам мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. отоплениям кор мекунад. ҳамаи батарея часпондагӣ ҳамаш қоидавӣ. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. нархи хона бошад 1 миллион сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд аз номи канали дом тиҷей. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки баробари харидани хона шумо соҳиби подвал ҳам мешавед. подвал масоҳаташ тақрибан 3 ба 3 мебошад. ва дар охири навор лайкро фаромӯш накунед ва дар комментария фикрҳои худатонро оиди ин хона нависед. агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед дар кӯтоҳтарин муддат хонаатонро фурӯшед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 ба мо муроҷиат кунед. дом тиҷе, рекламаи босифат ва натиҷаовар.